Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омаден. Хитоби ман ба Қурбони Сафарзод. Қурбони Сафарзод ту видео монди ки аммо мана 3 сол пеш қапида буд. Ина ҳамин рӯз 28 май. Ин рӯз леки 2023 ту 2020 сола мондагии видеора бо хурсандӣ дорӣ ки қапиданаш. Бояд аммо ту бори машиникора қапаки моҳи шарифи Рамазон мешава, то Рамазона, ами Рамазон медура, ту мусулмон меши, банон мусулмон меши. Дуруға намозхон мешавию, мехези кори хайр да даст мезани, фаҳмидӣ? Рамазон буромад, бо духтарои лич, бо духтарои туй ба туй гардондан, арақзанӣ, бангзанӣ ва инахе истодан омӯхта шагинахе. Мачиликум кат нишон дем, мефаҳмӣ, чӣ кали меисти. Ту Қурбони Сафарзод хирсан нашав. Одамое ки вақте ки мана қабидан хирсан шидан, гуфтан хубуш кардан, 10 солуш метан, 20 солуш метан, ҳама одамо рафтан ҷошона гирифтан. Фаҳмидӣ, ман номоша намегирам, подписчикам медонанд. Қурбони Сафарзод, ман тира бо мегум. Ман тира дар ягон видеом ҳақорат кардаги нестам, даже наиза задаги нестам дар фонат. Даже тира ман метавонам ки Қурбонгул гум, леки намегум, барои ки уже фаҳмондӣ ки биданд. Ту ай ғарибот талаб мекунӣ ки ғарибот дар хеш таборои ту, дар шиносои ту, дар картаи ту пул партоянд. Леки ғарибо ай ягонтаи ҳамин зборшико должен нестанд. Фаҳмидӣ? Ту мурда гуфтӣ, збор кардӣ, картаи кадом шиноси хита мондӣ, пула ҷамъ кардӣ, тамом. Аки пеши мардум да ман я одами мазлумум, ман даги дарчи гуфта хеле кунта танг карда гавнада, таран карда гавнада, хиранги мабори конкретни буро газан ки ҳамин ғарибо набошад. Ман мегум таки ҳамин ғарибо набошад, гӯҳтон хӯроктон мешавад зборшико. Ман тон мегум, ҳаматонда, 99%. Барое ки рӯзи дуроз дар моҳи шарифи Рамазон фақат кортон машиникия. ҳамин Рамазон да имам ту Қурбона кор машиникия. Фақат пул металбе мардум ки чӣ кор кунӣ. Фаҳмидӣ? Рамазон буромад, бо духтарои кунулуч садлиш мегирӣ, туй ба туй мегирӣ, мегардӣ. Ту коре мекардаги на рамкаи одамгарӣ да, на рамкаи исломӣ да, на рамкаи дунявӣ да. Ягон ҷо нест дукуна меган ку иси шид иси мери, иси шид иси мери. Ҳозир видеора монда хичак гаре мегирисеса ки қапиданаш хубуш кардан. Мана ай пишти раҳмати ҳувайдо қапидан. Ман пастана видеообращение да пути мекардам. Бо ма шери нар буромадам. Баъди 2 рӯз ба хости Аллоҳ бо видеообращение кардам ки ғарибо состояним 100%. Пули ягонта дар кор нест. Ягонта пул ҷамъ накунен. Блогерои рангина Қурбони Сафарзод шайтоное ки дар картотон пула ҷамъ карден, дар кишотон беста пули ягонта дар кор нест, кӯмаки ягонта дар кор нест. Хидам кароч проблемаро ҳал мекунам. Тамом. Адди Қурбони Сафарзод буромади хирсандорӣ ки қапиданаш 2 сол пеш, не 3 сол пеш қапида будам, фаҳмидӣ? Бо метавонӣ ки бо соли дига бо ҳам видеора монӣ, бо соли дига монӣ. Аммо видеора касе ки дар канали Қурбонгул дид, Қурбонгул астағфируллоҳ. Я арӯсу Қурбонгул ном дошт, яки хафа мешавад бина видеора. Касе дар канали ҳамин Қурбон дид, аммо видеора охирша тамошо кунед. Саго чӣ меган? Чихе сагора шапидагиам охираш да. Тамошо кунед, чихе гав мезанад. Анами хеле агар дар ҳар як шаҳри Россия ҳам хеле 10 та 15 та бачаи тоҷик бошанд, леки ҳақиқӣ бошанд, тоҷикои ҳақиқӣ бошанд. Баъд дунё гулистон мешаванд. Баъд тоҷико ранги миллати Доғистону Чечен соҳиби гап, соҳиби чап мешаванд. То вақте ки инами гадо ҳастанд, аввалаш айби шумо муҳоҷирое ки дар ҳамин зборшико пул мепартоед. аввал якум виноват шумоед. Баъд ҳамин хеле ҳаёт шумо мегардед. Хафа нашавед, гапи ман мумкин сахт раса. ҳамин кадоме ки пул мепартоед, ҳамата пиздӣ метаванд саго. Дар азобоед, дар дуни хиникиҳо, дар фмсо, ранги саг, ранги гуспан, ранги хар борем. Ману шуморо ҳамиё гав мезананд, ҳамин хеле сини мо рафтор мекунанд. даже ман дидагим ки ман лично ман дидагим ки бачаҳои Тоҷикистонам, ман намегум акҷо Тоҷикистон, ба мегӯянд маҳалчигӣ кардаси. То ҳозир ҳамин соли 2021 пул меспоранд дигар миллатҳода, миллатҳои Кавказда, фаҳмидед? Пул меспоранд ки ҳамҷадам ҳаворо кришава кунанд. айба намедонед. ҳамин қа мегӯм ки Қурбон, ҳамин ту гадо, ту бори гадоҳо
Millete pas zadin. Мене гапит мегум. Ман бетумози ранги ту буром аққурат кунам та ҳар қи гапои безе гум, лекин ман ранги ту саг нестам. Ту я занака збор кари, пул ҷамъ кари, пули наз ҷамъ караги меги 50,000 сомон шуде, шайтонӣ мекунӣ, пули нарман гирифти дар Амазон. Ва ҳамун занак да чӣ да хона нахаридӣ? Саволи ман да ҷавоб де. Пули зур ҷамъ кари, лекин занак да хона нахариди, хона мехарам гуфтӣ. Дар видеот гуфтӣ ки занак хонаву дар надора, шавҳар надора, 3 кӯдак дар байни раҳай. Лекин ман занак да занг задам, видео кардам, занак ҳам шавҳар дора, ҳам акаву додарои гарене дора. Соҳиби ҳамаи чи ҳаста, просто бо мехоҳад ки бо соҳиби як хона шавад. Ту қурбон пулша дизидӣ ба фикри ман. Фикри манам хеле ки ту пули ава дизидӣ. Кати ҳамун ҳаммаслаконе ки дар гирд мегарданд ку 3 каса 4 каса ягон бечора мебинем видео мекунем ку саршаваро. Ту кати ҳамун занака пулша дизидӣ ба фикри манам хеле. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи ғарбиҳо нигаҳбон боша. Ҳамин ғарбиҳо шумо дуогӯ буден. Иншааллоҳ рӯзе ки капиданам баъди 2 рӯзуш буромадам. 2 рӯз бурдам маҳкам кардам. Гуфтанд дига Путин да кордор наша. Яъне ки қурбон бординоша гирд. Ҳаме ки фоначашон ки найзара биза ба найза дар фоначашон ки фоначашон ки ҳангас кунанд. Обод ва сарваланд боша. Гапи маам каза сахт расида боша. Бахшиш. Лекин дар камитара фикротро наистед. То рӯзе ҳамин гадоҳо ҳастанд, ҳамин ки миллати моро ноҳурматӣ мекунанд, ё ки ин гадоҳо набуданам ноҳурматӣ мекунанд. Бачаҳое ки пеш омадагӣ будем ку соли 94-95 шумо медонед чӣ хел тоҷик обрӯ дошт, авторитет дошт. аз пеши ҳамин гадоҳо тоҷик чӣ хел беобрӯ шуда киша дар камитаре наистед, камитаре ҳуя барои ҳама. Лекин касе ки аққурат мекунед, агар қурбона очаш айзанаш аққурат кунед, ман камитареҳотро удалед мекунам. Ман ранги қурбони кунте дар камитареҳо шумо лайк намемонам, наменависам ки хуб карди очаша аққурат кардед. Очаша занша аққурат накунед. хичам аққурат накунед ки яке ягон касали спид накапед. ай ҳозир гуфтумтона, хичам бо ягон аққурат накунед ки спид накапед ки кунуш касале обод бошед.